Ин заминҳо якчанд сол пеш шӯразамин буданд. Бо меҳнати софдилонаи Сафаралии Чилаев ва аҳли оилаи ӯ, бо маслиҳати мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ба замини кишт табдил дода шуданд. Ин шӯразамин ва ботлоғзор, ки ғайр аз хору қамиш ва алафҳои худрӯи таби бинандаро хиракунанда дигар чизе намерӯид, акнун Сафаралӣ Чилаев ин гуна маҳсулотҳо кишт намуда, рӯзҳои наздик ҳама рӯза садҳо килограмм маҳсулоти ниёзи мардумро ба бозор мебарорад. Мо дурнамо дорем, ки баъди гирифтани ҳосилҳои якуми тирамоҳӣ, фарз кунем, ана гандум, баъди гандум ҷои ин ҷуворӣ дон мешавад, насиб бошад. Ана ҷои ин картошка, ки дида истодем дар инҷо, ҷои ин картошка бо помидори кучак мешавад. Ана замини боло, 45 дар сад як замин тарбуз мешавад. 37 сотихи дигар боз ҷуворӣ барои хӯроки чорво тайёр мекунем. Боз имрӯз, имсол ман ният дорам, ки қариб 20 сад як замин картошкаи такрорӣ, кишти такрорӣ картошкаро гузаронам, чунки хеле дар боло зикр кардем, картошка нони дуюм аст. Дар заминҳои ма картошка нисбат ба дигар маҳсулотҳо хубтар мешавад. Сафаралӣ Чилаев мегӯяд, ки аз ҳидоятҳои роҳбари давлат дар самти аз худ намудани заминҳои ғайрикишоварзӣ илҳом гирифта, ба маслиҳати аҳли оила дар масоҳати 2,5 гектар ин шӯразамин хоҷагии деҳқонӣ ташкил кард. Номашро Умедҷон гузошта, бо ниятҳои нек онҳо софдилона ба кори деҳқонӣ оғоз карданд. Аҳли оила дар як муддати муайян ба тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо сатҳи обҳои зеризаминро паст намуда, бо тахту ҳамвор намудани замин ва таъмини он бо поруҳои минералӣ ҳамин тавр шӯразаминро ба замини серҳосил табдил доданд. Сол аз сол замин беҳтар шудааст. Қабати ҳосилнокии замин, ки ҳамагӣ 3 сантиметрро ташкил мекард, ҳозир ба 17 сантиметр, ба истилоҳ агар гумус меган, қабати ҳосилнокии замин ба 17 сантиметр расидааст. Ҳозир ин заминҳое, ки мо қарор дорем, инҷо ботлоқ буд, ботлоқ буд. Таи чанд сола мо гирифта меҳнат кардастем. Барои ҳамин ман зироатҳои гуногун кардастам, ки кадомаш дар ин замин мутобиқ бошад, оянда ҳамун намуди зироатро зиёдтар мекунем, то ки фоидаи хубтаре ба даст биёрем. Амаки Сафаралӣ ва аҳли оилаю ба қадри замин мерасанд. Онҳо ҳар як ваҷаб заминро оқилона ва самаранок истифода менамоянд. Сайри қитъаҳои заминҳои коркардашуда намуда, натиҷаҳои меҳнаташро ба мо нишон дода, мегӯяд, ки истифодаи самараноки замин баракат дорад. Аз даромади ҳосили замин сатҳи зиндагии оилааш сол то сол баланд мегардаду дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳмашон бештар. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии «Навид».